11 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба вилояти Суғд ба шаҳри Панҷакен ташриф оварданд. Нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакен бинои нави муассисаи таҳсилоти томактабии Нилуфарро мавриди истифода қарор доданд. муассисаи навбунёд сеошёна буда барои ба тарбияи томактабӣ фаро гирифтани 300 кӯдак бунёд шудааст. иншооти мазкур дар заминаи дастуру супоришҳои президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба фарогирии бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ бунёд гардида дорои имкониятҳои хуби таълиму тарбия мебошад. синфхонаи машғулиятҳои амалӣ, хобгоҳ, ошхона ва дигар ҳуҷраҳои муассисаи таҳсилоти томактабӣ мувофиқ ба завқи кӯдакон бо таҷҳизоти муосири соҳавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. бо дастгириҳои хиратмандони асосгузори суду ваҳдати миллӣ пешвои муаззими миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи маориф рӯ ба беҳбудӣ ниҳода меёфтааст. хушбахтиоварашон аст ки имрӯзҳо дар шаҳру деҳоти Панҷакент бинои сохтмонҳои кӯдакистонҳо ва муассисаҳои таълимӣ ба нақша гирифта шудааст. дар ҳудуди шаҳри Панҷакент 138 муассисаи таълимӣ кору фаъолият мекунанд ки ба онҳо 4800 нафар омӯзгорон, миқдори умумии хонандагон 72638 нафарро ташкил медиҳанд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳри Панҷакент сохтмони биноҳои муассисаи томактабӣ, тариқи ҳашар, инчунин бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокими давлатии шаҳри Панҷакент ва вилояти Суғд, инчунин биноҳои синфхонаҳои иловагӣ ва сохтмони биноҳои муассисаҳои таълимӣ идома дорад. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки пешвои муаззими дар шаҳри бостонии Панҷакент дар ҷамъияти деҳоти Лоиқ Шералии деҳаи Навобод кӯдакистон кушода ба истифода дода шуд. бинои сохтмон ҳам ба тариқи ҳашар инчунин бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сохта ба истифода дода шуд. маорифчиёни шаҳру деҳоти Панҷакент шиори пешвои муаззими миллатро сармашқи кори худ донистанд. чӣ хеле ки мегӯянд ободии мо, пешравии мо танҳо ва танҳо ба худи мо вобаста аст. ифтитоҳи муассисаи таҳсилоти томактабии Нилуфар дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ тӯҳфаи хуб дониста шуд ва сокинони шаҳри Панҷакен самимияту миннатдории хоси худро ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён намуданд. мо сокинони ин рӯсто, ин диҳа хеле шоду мамнунем ки кӯдакистоне ки бо исми Нилуфар برای تربیت نسل نورست آماده شده است. از صمیم دل منتداری بیان میکنیم. در اینجا فرزندان نبیرهان ابیرهای ما تربیت می‌یابند که باید به وطن به تاجیکستان عزیز خود ما خدمت عادلانه کنند. منتداری تمام ساکنان این دیه را به پیشوای ملت جناب عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان میرسانیم که با ما کودکستان خیلی زیبای و منقش را در یک مدت کوتاه ساخته به استفاده دادن. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити муассиса ба сифати корҳои сохтмонӣ ва ташкили фазои мусоиди таълим баҳои баланд дода барои дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намудани фарзандон ба масъулин дастуру супоришҳо доданд.